охирон бор раҳматира пешаи рафтанаш дида камтар қиндайда мада имин амада якам навай хизмат омадагӣ буд ягон 2-3 рӯзшиягӣ буда суханаш мада қонун буду мада кай хидмат ма чихима кавая никитра раҳматимо дуборе ки гардонданишгоҳ ка ҳамун сеим картина охирон бор сторис кардагӣ буд гуфт ма бачаҳако ягон ҷумла мерам консерт нестай карочи мара бачаҳакои стрит старс дилмонда нашаванд. барои гузаштани сарҳади Русия ва Қазоқистон бо автомобили Ford Explorer ва Kia Sorento хизматрасонии Муҳаммадро тавсия медиҳем ки шуморо омада аз назди хонаатон гирифта ба назди хонаатон оварда мерасонад. Агар аз номи канали Rep Portal муроҷиат намоед, ба шумо 500 рублеи таҳфиф мешавад. барои аз хизматрасонии Муҳаммад истифода бурдан аз рақамҳои дар навор буда истифода баред. Ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, реп ҳафтаи сеюм ҳафтаи соли 2022 ва бародари мо Кензо Тиҷей ҷои чорум ҷора гирифтагиай ва табрик мекунем брат. гап нест акаҷон назор омад бародарое ки дастгирӣ кардаед ма ҳамата қадрдонӣ мекунам тошто пешравиҳои мошни мекунам ҳама чи мо намегем ай пешай тошто бисёриҳо ин чиза гуфтанд ки ай пешай наким накардан уже мо майда ин чиза кардестем фақат иҷдат кунед дастгири шумо якина акай доди худо қатибои нашитем ҳам суҳбат шидем сумни важная просто мотиватсияи бародаро шумо мо дар як чизи калони бениҳоят чизи хубае ки мо метавонем ки общим тоҷикистонро муаррифӣ кунем дар дигар давлатҳо пешравӣ мо ҳамин чизаи мақсади мо ненае мо фақиро ҳамин чизаи тамом мегӯям бародаро Кензо Тиҷей ин ники навтай дар гузашта ники чӣ буд аз игнолҳаш мегӯякам да вора расонда мара никам аз игнолҳаш буд баъди соли 2021 иштирок кардаги будӣ ва барои чӣ ника Кензо мондӣ мақсад ака ҳамин чиза ма чихе будум ака ники ки аз игнолҳаш буд просто ҳамин чиз мара азик мегуфтанд аз ин номдоро мақсад азик мегуфтанд ба азик бисёри бад шуда ҳамин мезадам азик бисёри бад мебомад ба ман гуфтам ки бей карочи барои ваҳдат гуфтам регионша мегирам 08 азик 08 мекунам ба ӯ ник да бисёр чизҳои безеб кардам ки хидам да тои мақсад маъқул нашида он темаҳо ба ин чиз мене ака қатӣ буд планои соз буд хай мутаассифона нашидам ин чиз никитра раҳматимо не ма ин чиза хидам придумат карда будаму общем мара гуфт ки ҳамин азик 08 шота ҳамин несерьёзни никайда карочи ма хеле гуфт ма гуфтам хай ман ҷоши аҳтиёҷ додам ки тошто ма ҳамин компютер бачаҳо қати клан мерафтем ма фақат Кензо мемондум баъд чӣ мекардем да мақсад акара предлагат кардам гуфт ки маълумот битедам ки чӣ хеле гуфт маълумот бите нашоти ҳамин чиз ман чӣ маъно дорад Кензо ака ма ака ҳамин хе фаҳмидам ман задам ҳамин хела чӣ кардам фаҳмидам тонистам ҳамин чиза юфта Кензо ҳайвоне ҳастае ки ака фақат одиноки мегарда ягон кас алезитам намекунад ба хеле просто вай дар рӯзи рӯшан намегарда хеле хича намоён намекунад хеле ҳайвонои кам хеле майдаи кун хеле пасто қати хеле қати вообще та сару кор намегирад хеле катакатоша ман гуфтам яке ҳамун Кензое бишавам ки бишавам ҳамун чиз мақсадон бирасам ба и Кензора ҳам худорамати ака қадри гуфта будам ки фирма мондагӣ буд ҳамин сабаби ҳамин мақсад ҳамин ҳайвонере ки ник шаста ки номуш ҳаста барои ҳамин чӣ кардагиан ака яъне ҳамун баномиам кардагиан не я фирма ака мақсад кепкашам ҳаста ӯзи мара бачаку падарка кардагиан раҳмати калон барои бародаро иншоаллоҳ ҳамаша зибо чӣ мекунем мегум тонай ҳаматон миннатдорум ба худо дастгирӣ мекунед адуши ба худо миннатдор Кензо фирмаи духидам ҳаста яка майкадам любой чида бисёр чида ҳаста яка ҳамин одамое ки истифода мебаранд ҳамин барои типа ҳамин чихе либоси винам хай чизода бисёр ҳаста ҳамин чиз модни фирма модни фирма ҳаста не ки асоси ҳамин фирма мақсад ба номи ҳамин мондаги номи ҳамин ҳайвон ба сатфоиз ма ин гапа просто бародаро навоздух намегӯм ма ин чиза ҳамаша хондагӣ мақсад задагӣ кофтуков кардагим ба ин чиза фаҳмидагим атак ҳамин Кензо ҳамин немиқа гапай карочи акаҷон чиба Кензо 08 не Кензо Тиҷей ака 08 чота хеле
мо Тоҷикистона муаррифӣ кардани мақсадмон ҳамин чизай ба 08 камтар хая ки оли ҳамаш маълум мешавад ки мнениёи ҳамаш маълум мешавад ки ҷумлач баъд айкай стрит старт шуди ма вақте ки ки чӣ хел дада дорам стрит старт набуди ма ба худо намедонам каме я чӣ хел бугум бугу барое ки ёдбуди раҳматира чӣ қатиш чӣ хел гап задем чӣ кор кардем намаша бугу охир мақсад ки мо бародаро и ҳама каса да ҳамин кадом бачаҳое ки мақсад муфлиси хидмати якам будан ҳама и интересоват мекунанд ин чиза по-любому стрит старс гуфта ки инзо одами нав и дар студия якаҷон шитагӣ хидмати якам нава хизмат омадаги буд ягон 2-3 рӯз шидагӣ буда ба ҳам хеле гуфтам ака намекунӣ ягон чизи ба мазза мақсад ҳама иҷдат дораи қадар одам тира иҷдат кардан 2 сол кофтикот кардан мақсад ки гуфт мекунем гуфт азимҷон просто камтара гуфт ба хит ёмда мақсад як камтар чӣ кунем гуфт дам бигирем мекунем ҳамин чиза ба гуфт ти чӣ ба накард дестай мара гуфт ки ти как надай гуфт озоди 100% хай морам все озод будем не ки мисоли гап и хеле чизо мо дар дастрас кам буда ка ма гуфтам акаҷон ма ҳамин чиза репа ма барои просмотр барои мардум мара бишиносам ҳамин чиза накардам ака намекунем бо ина бо мегӯм бародаро ма ҳамин чиза барои одаме ки масалан ма популярни бишам ма намекунам ҳамин чиза ма барои хидм барои кайфияти хидм ҳам хеле дар студия штагиам хеле чақчақ кардем будем ки ба гуфт азимҷон ягон мусофка бумон гуфт ягон мусофка ҳамин интернет ам мезанем фрия ку мақсад ҳамин мусофкаҳои чи рафт ба буромад ята стили чи дрил ҳам хеле тема буромад кард чи братан ки ба ҳам хеле чи хеле ки мусофка дар дилам шиштак да хеле хондан гирифтам хидмати берун буромад овоз буромадистайдам хондестам дуромад гуфт азимҷон гуфт беспашадни бад нормальни карочи да хеле чақчақ хунум гуфт сози бад карочи бика гуфт оянда дорим ҳамин чиза тара ваъда метам ки ту метавони ҳамин чиза айвудаш буромада ма ака суханаш ма дар қонун буду ма дар кай хидмат ма чӣ хел ака вая суханаша мара любой чӣ мегӯ ма гапша мегирифтам гуфтам акаҷон мақсад ман мекунам то што барои мардум ҳам чиза интерес надорам ма просто барои кайфияти худам ки худам медонам ки ма ҳеҷ накунам ҳар ҳафта дар студияем миём дар студияем қатитонам мехонам исуси накунам я ма намекунам намебурам пешкаш намекунам ира бугум реклама кунӣ уша бугум реклама кунӣ ба ҳам хел маслиҳат кардем ки короче стрит старса ту медрои короче двигаться мекунӣ фаҳмидӣ двигаться мекунӣ ма ус мерам короче ҳам планам хел буд ма ус мерам ба ма гуфтам ака ма ин чиза мекунам лекин ҳози дани время кардан наметавонам ҳамин чиза ма наметавонам ба хотире ки хай набудам бачаҳое ки кардан хичон тофа кардан камҷу мида не ки нашидам ӯ қанатонистам мақсад ки муаррифӣ карда хичомада мисоли гап инаи хеле тема буда баъд ма гуфтам ака мақсад бикунем як ҷоя бикунем да ҳамин чиза ман якум трек ма мефурам дар стрит старс хати хидат мешавад гуфт тамом азимҷон ма ҳози дани время хидат медонӣ ки не хеле темояй чандта тема хондагӣ буд ва ям хеле чизе дошт ки як хусусияте дошт ки трекам мехонда ака пагашда намефирдиш ӯ чиза ва ямо думо хеле мекашид гӯш мекард ҳар я строчкаша гӯш мекард ҳар я темо ҳар я гапоша ака гӯш мекард инам як калимаи гапаш я хеле я лист мешибирад ва мефаҳмам ура мисоли гап ки мо мефурд ки ҳам чизои ба маза кунем ака як ҷоя бишинем кор кунем просто так ма стрит старс да будурам хеле чи наёмда ягон фалш ягон хеле чи наём акада нормальни уровни хати бизанам ки баам хеле шида акаҷон ба гуфтамша маслиҳат кардем гуфт азимҷон ма мерам ту миёи короче россия миёи хати ма пеши ма миёи хай задум акаи сусума машка камта розӣ набуд ки модар якуми чиза дар главн идеои модара акаҷон ки любой хел пешравӣ карданам метавонӣ любой хел буфорад бо розӣ набошам ҳамин чиза карда наметавонӣ уже ҳамин моментҳои охириш буд ки ма ҳамин чиза бигем ака розӣ буд ва машка ма айребхонӣ ма ҳама чим розӣ буда курси буд ки ма тошто қати ака як группа медоромиса ҳамин чизора медонист ма машкадам удари ма ҳамин чиза медонист мара айраҳам нагардонду гуфт бачам просто сабр козӣ ма худам то халки ҳастам мақсад ма якам тарчи ки ма худам роид мекунам ма рафтанӣ будам ака ҳамин чиза нашид алло дар тақдирмон набуда яка нашид ҳамин чиз афсӯс да охирон бор раҳматира пешаи рафтанаш дида
охирон боре ки ҳамун ҳамун ду боре ки гардонд данишгоҳ ка ҳамун сеюм карантина охирон бор сторис кардагӣ буд гуфт ман бачаҳако ягон ҷо намерам консерт нестай короче мара никали ка дистант мемонам тошто сабаби нарафтаниш чӣ буд? Рейсиш дадеш кашид? не иҷода сабаби нарафтаниш акаҷон я амхали одам будай ба номи фамилияи ҳамун одам мақсад солу таваллудчам ҳамун хе сафбадени да ака отчество просто дига братан вообще-то дига чиз ҷода отчество несерьёзный темае ку барои аввал ҳамира камтар сахттар қабидам ба я акай ман ном шад ака намегум да иҷа акаҷон минатдорем ака то ҳозира дастгиримон мекунем то ҳозира дар фикрмон ҳастӣ ҳамо ака буд сабаб шид ки мақсад хе гардондан нура омадан хайрихис кардем дуромад обратно гирифт омад сумкаша гирифт омад полный умедиш канда ба дами чиза ака вообще ман намерам тамоман ман миҷадаем короче омад мошина шишта ака хирсан шудем гуфтем ки ака акамо намеравда ман ҳамин чиза ба худо ман гуфтем ки як ҷоя бурем ака ҳамин чиза ки ман омадем сиқати акаи маъруф будем марио омадем ки уже занг задан ки бек рафта короче гуфтем дига мо биремам успед намекунем вай уже рафтагия бо и хелам хирсан шудем ака и хелам хирсан шудем ки акам тошто зиқ нашида хирсан шид мақсад ба мненияш расида ки мо хай ҳаёт камтар ҳама сад акаҷон дига ба худо камтар қиндай да мада имин амада қиндай ҳамин чиза натури тасаввур карданаш қиндай ака ман наметавонам ҳамин чиза хай брат барои ҷои чорум гирифтанат аз тарафи сарпарасти мо ҷаҳонгир тиҷей ҳеҷ чирам намешавад ки мехоҳам субамира бигирӣ барои ягон репот хатя ягон иқакам кӯмакат расона и раҳматномаи моае ки репа бас накардисае ҳаракатш дорӣ ва ин қадар вазбина ин қадар рози ту ин қадар грузи калонада бишуд гаронесаме ки реп хонеста фикр мекунам бисёриҳо мегӯянд қакори соз нестаи хеле не ки илтимос номшан нест накунем ҳаракати шумо ҳар як победаи шумо ин победаи раҳматие марам ака ман ай камитарчико да камтара кор дорум оли тошта мегӯянд ин чиз шумо да дарс бояд бишава не ки шумо хато мекунед радноё нашоти ҳамин чиз лучи нанависони хитона шумроам накунӣ ман намефорам ки дар ҳаёт мара бад бинам оданҳо ман бас мефорам ки на бадам бина на шумон бина тошто кору нагиран ҳамин чизда и сабаби ки ман репа ман бас кардагӣ будам ака я то камане бачаҳои стрит старс бас кардани будан ҳамин чиза просто иҷа да яду темае буд ки тошто дибашид куни бачаҳако стрит старс ҳастай шумо метавонед ҳамин чиза карда ман ҳамин чиза мефурам як бори дига нехали мардумда ҳар як ҳаста фарқ надора вай мухлиси репай вай мухлиси музикае братан ин ҳамин чизо да мада фарқ надора ман мегӯям ки ози боятай дига ҳастай скоро мебурояй наи рекламачаши кензо тиҷида ду рӯз пас мебурояй вай ҳамсози бадай ман ака ҳамин чиза мегӯям бугум ҳамин ҷода бугум ягон ҷода нагум дига ҳамин гапа бимира тошто бародарое ки мегӯянд ки тошто стрит старс мирдагия стими калон дошт исусу правильный гап не ки ман ҳамин чиза коре мекунам ман да пеши акаи доди худо ки акаи доди худо одаме ҳастае ки любой хел одама мефаҳма любой хел дарк мекуна метавона да мақсад одама фаҳмида ман ҳамин чиза да пеши ака да пеши не шумо бародаро мегӯям ки стрит старс як бори дига нем хеле мезанам хеле битонем хеле байрақшам мезана байрақи ба қуввати бад мезананд хеле бачаҳако ҳама каса хеле просто гиргои стрит старс шерои стрит старс камтара хов кардагианд ҳамаша пеша иҷдат кунед як бори дигарам мешава ҳамин чизое ки ҳама диҷдат доред ҳама да ҳамин чиза мехоҳед ма коре мекунем имина ма худам коре мекунем ки стрит старс неми кӯдаки майдара бихезанд ман медонем ҳамин чиза чӣ хеле думкада рафтам як кӯдакак ҳамин магазин омад ба ҳам хеле саволш додам гуфтанд то чӣ мешӣ гуфтанд ин какай хеле гапҳои калони гап мезанада понятия не кӯдакаки майдакай ба гуфтанд чӣ мешӣ эсод гашт фикр кард
оташ муаллим айда гуфт муаллим мешавам. Гаштем хе гуфтам бала ма гуфтам коре мекунем ки хе гуфта ки ка пирсам ган чи меши га стрит старс мешавам. Ман ами минен ярамондагим чи хела ки хидорамати нава как фромадам май самайлот сумкам да бар май амира пацано мехондам. Ҳозир гафа гуфти консерти чи дар музат битва за респект да мо амиҷа ҳастем талпа стрит старс мо амиҷа ҳастем стрит старс и чиз мешава шаймонтон ябр тамошо и чиза далнеш янами стрит старса клип шқати ма ами чиза мекунам уже ама чиш тайёрай текстиш тайёрай просто кам тарак момента биғалтам миҷада ки ма ами чиза бикунам тамома мекунам ами чиза гуфтесам ваъда метам ма ами чиза мекунам ака стрит старс чи хеле чизиш буд ку мо амиҷа ҳастем имина барои наму наму халио короче ака ма ами чиза мекунам накин ждат кунам просто бародарои ма чиза ба дили пир мегӯм ки ака ма ами чиза даш мебурам не толка ма бачаҳои стрит старс ҳама уровни баландан чизое мекунанд ки ягом зод шикарда наметавонад ака дани время ман мухлиси стрит старсам ман мухлиси ягом чи нестам на музикашим наестиш на осош ман ягом чи ака ман стрит старс кадоме чизе бихонам ман мухлисим ака ман мехоҳам ки бачаҳои стрит старс дилмонда нашаванд максимали ҳаракат кунанд ва номи раҳматиро чи хеле будам хеле ном шакур накунанд амонати ака мо дар чизае ки стрит старс мо дигар фарзанди раҳмати стрит старса вай надорад фарзанд вай на зан дошт на фарзанд единственный чизаш ами батлоши стрит старс буд 100% ака ма ҳамин чиза мегӯм ку ма бесаброна интизорум ки ҳама каса чи хеле ки вақтҳое буданд ку исида стрит старс усида стрит старс любой ҷо мерафти стрит старс ма ҳамин чиза як бор дига ваъда метам ки ҳамин чиза ма як бор дига ташкил мекунам ҳамин чиза ҳайудаш мебурам мекунам ҳамин чиза акаҷон просто бародаро и касе ки гапи безеб менависа мақсад ки вай бо худаш моменте меғалта ки бо худаш мега аҳсан тонистӣ ҳамун одаморо бо мо бигирем мақсад мухлисои химон не ман мухлис ака ҳамин чиза ба худо нағз намебинем ҳамин темара мисоли га бародарро мешаванд бародар мешаванд мақсад миён мега ки мо натури хато кардагем аммо мезананд мекунанд комментариҳое ки 2000 масали немоҳози чанде 2022 2027 25 хали медуранд мекунанд кур мекунанд ки яке мо ҳамин чиза нависондагӣ набошем ака ма ҳамин чиза минене сахт дорум хиёл мекунем ки чизое мекунем ки ҳамада маъқул меша қабул мекунанд ака ҳамин чизе нормали қабул мекунанд акаҷон ва барои ака ҷаҳонгир ма ба худо ҳамо акара ай пеш дидагӣ нестам акаҷон худа дар респект ин ами биқагӣ нами қайга калони калон и мо да мотиватсия меша мо да я дастгирӣ худ ай ҳама чиза хубай акаҷон ки ма худа намешиносам ҳурмати калон дори ака дар назари мо дар назари бачаҳои стрит старс имина бачаҳое ки агар хиёл мекунем ами ака камтарагам хеле поддержка намекард хитам ами чиз да дилмонда шидагӣ буд 100% ака и чиза любой зод метавонист камтар панячни дарк кунад ами чиза ва ана инҷа да гапае ки одамое ки видеое ки худораматиро пур кардагӣ нестанд накуне бачаҳо накуне ҳама садай мо ягонта да кор намегирем дани момент ҳама садай бародарое ки буданд ва ёра бародар гуфтанд ака западлоайне ки мо хай гуфтем ака мисоли гап ки накуне ҳама садай накуне хитон оянда мефаҳме ки чӣ кор кардагӣ мо метонистем ки ҳамин чиза ака худат ки даже худат гуфти ки мо ҳамин чиза мегирем метонем пур кардамо химон ба ёд даста ака гуфтем ки накуне мо тошто хичон бифаҳманд ура уже по-любому ҳама дора ака ҳама и чиза накин бародаро ҳамин чиз камтар абид на ки и чиз ба сари ҳама меояд и чиза чизе ки ҳақиқатаи марга натури ма ака ҳамин чиза камтар шикасти безеб хӯрдам ҳамин сол 2023 соле буд ки бисёр 22 мақсад ки бисёр бародарое буданд бисёр одамое буданд ки мегуфтанд натури ҳамин 2022 чота нитома мо да ҳамин хелчи ака ҳар рӯз рӯзи аллоҳай мисоли гап ки чӣ хеле ки коро барор нагиритин хелитем мо иншаалло ба хотири хитон ба хотири зиндагитон ба хотири падару модар соли дига 2023 да боварӣ дорам ки ҳамаш нағз меша орзуотон амалӣ меша фақат двигатся тамом дига ҳама как надай фақиро ба пеш метавонем